салом дӯстон, шаби гузашта дар чемпионатҳои муқтадири Аврупоӣ як қатор бозиҳои ҷолиб баргузор шуданд. Чунан вақта дар мавриди ҳар яке аз онҳо суҳбат мекунем. Дар охир ду мавзӯи дигар ки вақтҳои охир бисёр муҳокима мешавад, гап мезанем. Ҷанҷол дар атрофи ҷоизаи туби тиллои ҳоло ҳам рафта истодааст ва ин боис гардид ки Лео Месси ба маҷаллаи бонуфузи Диарио Спорт мусоҳибаи калон дод. ӯ дар бораи рақобаташ бо Роналдо гап зад ки боварӣ дорам барои шумо ҷолиб хоҳад буд. Мо имрӯз дар бораи ҳамин андешаҳои худро баён медорем. Фақат аз шумо хоҳиш дорем ки ба канал подписатсия карда ба ҳар як видеои мо лайк монед то ба дигарон ҳам паҳн шавад. Дӯстон, бозиҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо оҳиста-оҳиста ба анҷом мерасад ва ба наздикӣ мефаҳмем ки кадом дастаҳо ба плей-офф рохат мегиранд. Милан бозии мушкил бар зидди Ливерпул мегузаронад. Реал Мадрид дар майдони худ Интерро пешвоз хоҳад гирифт ва мефаҳмем ки кадом даста дар гурӯҳ аз ҷои якум мебарояд. Зери дар Петербург интизори Челси мешавад. Барселона бошад барои ғалаба ба Мюнхен парвоз хоҳад кард. Оё шогирдони Хави ба плей-офф баромада метавонанд ё ин ки роҳи худро дар Лигаи Аврупо идома медиҳанд? Фаворитони худро бо дӯстони мо аз 1x интихоб намоед. Аз бозӣ ҳаловат бурда ҳамчунин бо промокоди MG0777 соҳиби $100 бонус гарден. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. оғоз мекунем аз бозии асосии ҳафта дар Аврупо ки дар Олмон баргузор шуд. Классикаи футболи Олмон ва дербии асосии ин кишвар бо иштироки дастаҳои Бавария ва Боруссия Дормунд баргузор шуд. Ин бозиро Дер Классикер ном мебаранд. Мавқеи дастаҳо дар ҷадвал интрига ин бозиро дучанд кард. Боруссия ва Баварияро аз ҳам танҳо як хол ҷудо мекард. Чун ҳар вақта Боруссия бозиро хеле фаъолона оғоз кард. Аллакай дар дақиқаи панҷум Юлиан Бранд ҳисобро кушод. Пешсафии Дормундиё дер давом накард. Левандовски баъд аз гузораи 4 дақиқа тӯбро ба дарвозаи Боруссия ворид карда ҳисобро баробар кард. То анҷоми қисми якум дастаҳо бо ҳуҷумҳои хавфнок ҳамдигарро дар тарсу ҳарос мегузоштанд. Мюнхениҳо дар дақиқаи 44 бо голи задаи Кингсли Коман пешсаф гардиданд. Нимаи дуюм бо голи Холланд оғоз ёфт. ҳамлагари норвегӣ ҳисобро баробар намуд. Дар ниҳояти кор ин бозиро мюнхениҳо бо ғалабаи худ ба поён расониданд. голи пирӯзиоваро Роберт Левандовски ба самар расон. ӯ аз пеналти дарвозаи собиқ дастаашро рахна карда пирӯзии Баварияро таъмин кард. баъди ин ғалаба Бавария дар зинаи аввал мавқеи худро мустаҳкам карда 4 хол аз Боруссия пеш рафт. Акнун мегузарем ба бозиҳои Англия. Дар пойтахти ин кишвар Челси ва Арсенал байни худ баҳс карда яке мегӯяд Лондон сурх асту дигаре дод мезанад ки не, кабуд аст. Вестхэм бошад бе ягон баҳсу мунозира сурху кабудро бо шатазада аз сари роҳаш дур кард. Ин на танҳо ба Лондон балки ба кулли Англия рабт дорад. Вестхэм ин мавсим бар МЮ, Тоттенхэм, Ливерпул, Ман-Сити дар мусобиқаҳои дохилии Англия дастболо шуд. бозии дишаба нишон дод ки воқеан ҳам Дэвид Мойс дар дастаҳои миёнаҳол бозии сатҳи олитаринро монда метавонад. То ин дам ба дарвозаи Челси дар ин мавсим ягон даста беш аз як гол назада буд. Шогирдони Моес бошанд тавонистанд 3 голро ба дарвозаи Менди ворид кунанд. бозии дастаҳо воқеан ҳам ҷолиб сурат гирифта бо натиҷаи 3-2 ба суди Вестхэм ба поён расид. Моес дар Премер-лигаи Англия ду фаворити қаҳрамонии Ливерпул ва Челсиро бо ҳисоби якхелаи 3-2 шикаст дод. ғалабаҳои паёпаи Вестхэм тасодуфӣ нестанд. Ливерпул дар ин даври рақобатҳо бо Вулверхэмптон рақобат кард. Шогирдони клуб то нафасҳои охири бозӣ азобу машаққат кашиданд. Танҳо Дивок Ориги дар дақиқаи 90 гол зада пирӯзии Мерсайдҳоро таъмин намуд. Манчестер Сити мағлубияти Челсиро дида бар зидди Уотфорд танҳо бо мақсади ғалаба вориди майдон шуд. бандаи Клаудио Ранери аллакай як дастаи шаҳри Манчестерро зеру забар карда буд ва ҳамон шогирдони Гвардиола бо задани 3 гол ва сар додани 1 гол ғалабаи муҳими худро ба даст оварда ба садри ҷадвали Премер-лигаи Англия баромаданд. дар Италия ҳам як қатор бозиҳои муҳим мухлисонро ором гузошта наметавонистанд. дастаи Рома дар майдонаш аз Интер бе ягон имконият шикаст хӯрд. собиқ дастаи Жозе тими кунунии ӯро дар ҳаму барҳам зада бо натиҷаи 0-3 бозиро ба анҷом расон. бозии марказиро метавон дидори Наполи ва Аталанта гуфт. шогирдони Спалетти вақтҳои охир бозии боварибахши худро гум карданд. ин навбат ҳам дар шаҳри Неапол бозии дастаи маҳаллӣ мухлисонашонро шод карда натавонист. Бергамиё бо 2 голи футболбозони шаҳри Неапол бо 3 голашон ҷавоб гардонда ба Бергамо бо 3 имтиёзи муҳим баргаштанд. Наполи бошад на танҳо зинаи якум балки зинаи дуввумро ҳам аз даст дод. дастаи Милан дар ин давр Салернитаноро мағлуб карда ба зинаи якум баромад. ҳамакнун ду дастаи пешсаф Милан ва Интер мебошанд. дар Испания бозии ду Реал, Соседад ва Мадрид баргузор шуд.
тавре бозӣ нишон дод шогирдони Анчелоти айни ҳол дар ҳолати беҳтарин қарор доранд ва рақибони баробарвазнро бе мушкилӣ саркӯб карда метавонанд. Винисиус ва Ювиш ду голи ин бозиро ба ҳадаф расониданд. Мағлубияти Атлетико аз Малёрка шармандагии давр дар Ла Лига аст. Барса ҳам сархам шуд. Хави аввалин мағлубиятро дар вазифаи худ дид. Настаи Бетис дар Камп-Ну бо голи Хуанми каталониҳоро шикаст дод. Кори беҳтарин футболбози олам дар фаросат чӣ гуна бошад? Бо як гап гӯем безеб. Настаи Ланс хеле наздик буд то ПСЖ-ро шикаст бидиҳад. Танҳо Вейналдум дар дақиқаи 92 сабабгори он шуд ки парижиҳо як имтиёзро ба хазинаашон ворид кунанд. Ҳамагон боз шоҳиди як бозии берангу нури ПСЖ ва алахусус Месси шуданд. Карим Бенземаро метавонем дар Премер-лигаи Англия бинем. Фикр дорам ҷомеаи футболӣ мехоҳад бозии Каримро дар лигаи беҳтарини ҷаҳонӣ бинад. Худи Бензема зидди баҳо додани маҳораташ дар Албиони туманпеш нест. Ҳар як футболбози бузург мехоҳад қувваи худро дар чемпионати мисли Премер-лигаи Англия бисанҷад. Дар дастаи шаҳри Мадрид бояд таҳолоти ҷиддӣ ба миён ояд. Мадридиҳо мехоҳанд тобистони соли 2022 ҳаяташонро куллан дигар намоянд. Пеш аз ҳама гап сари футболбози хатти ҳуҷум меравад. Дар баробари ин роҳбарият дар ҷустуҷӯи футболбозони мавқеҳои дигарам ҳастанд. Дастаи шона ният кардааст ки Килиан Мбаппе ва Эрлинг Холландро ба сафи худ ҷалб намоянд. Табиист ки омадани чунин футболбозон таъсири худро ба вақти бозии Бензема мерасонад. Истоди мураббиён метавонанд таваҷҷӯҳи зиёдро ба футболбозони ҷавон намоянд. Дар ин сурат имкони бозӣ барои Бензема ки синни солаш барои ҳамлагар оҳиста-оҳиста калон шуда истодааст, тангу ториктар мешавад. Чунин ҳолатро дастаҳои Ливерпул мехоҳад ба нафи худ истифода барад. Мерсайдо ба гузариши футболбози фаронсавӣ ба сафи хеш нигоҳи нек назар меандозанд. Айни ҳол мо мушоҳида карда истодаем ки чӣ гуна Муҳаммад Салоҳ ва Карим Бензема олами футболро такон медиҳанд. Аз рӯи системаи гол ҷамъи пас ягон бозингари дигар ба ин ду баробар нест. Агар Ливерпул ду ҳоҷиро ба ҳам орад, рақибон бояд пеш аз бозӣ таслим шаванд. Месси ишора кард ки худро беҳтарин дар таърихи футбол ҳисоб намекунад. Ман ягон бор нагуфтам ки бузургтарин бозингари таърихи футбол ҳастам. Он чӣ ки маро яке аз беҳтаринҳои ин риштаи варзиш мегӯянд, мароям басанда аст, гуфт Месси. Аслан агар ба ҳамаи мусоҳибаҳои футболбози аргентинӣ таваҷҷӯҳ кунем, ӯ ҳеҷ гоҳ суханҳоеро мисли ман беҳтарини олам ҳастам нагуфта буд. Дар қиёс бо ӯ Криштиану Роналдо чандин маротиба ишора кардааст ки дар ин навъи варзиш бузургтар аз ӯ вуҷуд надошт, надорад ва нахоҳад дошт. Ӯ ҳатто дар таги постҳои Инстаграм ки Роналдоро беҳтарин мегӯянд, фактос менависад. Дар ҷомеаи футболӣ Роналдо ҳамчун як нафари худписанд ва эгои баланддошта ба назар мерасад. Месси аз ин нуқтаи назар шахси хоксор менамояд. Ё ӯ воқеан ҳамин гуна шахсият аст ва ё худро ҳамин хел вонамуд карданӣ мешавад. Агар варианти дуввум бошад, ӯ аз ӯҳдаи ин кор бо сарбаландӣ мебарояд. Баъзе матолибе ҳастанд ки муносибати на он қадар хуби футболбози аргентинӣ бо бозингароне ки бо ӯ писанд нестанд дида мешавад. Ин бештар ба солҳои дар Барса буданаш рост меомад. Месси ва Роналдо бо он сатҳи расиданд ки мухлисон ҳамаҷиҳата дар давоми солҳо онҳоро баҳо мегузоштанд. Натиҷаҳои дар майдони футболӣ онҳо на танҳо як ҷузъи ҳаёти умрашон мебошанд. Дар баробари ин паҳлӯи дигари зиндагии Месси ва Роналдоро миллионҳо тарафдорони футбол назорат мекунанд. Ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.